Ассалому алайкум бародарои азиз, рӯзи ҳамат ба хайру шодӣ бошад. Иди моҳи шарифи Рамазон ба ҳамат муборак бошад. Албатта чӣ хеле ки апаи Назираро дида истодаем шумо. Як бор дига салому алайкум апаҷон. Салому алайкум. Ана бародарои азиз, ин апа дар рӯзи ид, ин мо дар ид қарор дорем. Омодаи ки ҳамаи химо ба навор гирифтем. Чӣ гап шид? ё рости гап интернет дар ҷое ки зиндагӣ мекунанд интернет нест. Фақат телефон хати гап зада мешавад, интернету кор намекунад онҷода. Бародарои азиз, чӣ хеле ки шумо дар комментария навистен, дар ҳақиқат навистан ки савхози Туркманистонда кимчи трактора гуфтанд, чимчи ҳам комментарияда ҳаст, агар хонда бошен. Ҳамин хел одам ҳаст гуфтем. Апаи Назира, ҳамин хел одам ҳаст тай мегӯянд. Мақсад ки мо бирем, ман худам ҳамин фикра кардам ки мо бирем бай шавҳар кардагӣ боша. Мисол мегирем, шавҳар кардагӣ боша. Бай шавҳарша нагуфта боша ки ман хел духтар дорам. Мумкин ки бай фарзанддор боша, зиндагӣ ширин дошта боша. Мо кофта бирем байра и бига ки ман духтари шумоам, зиндагӣ ширини ҳаму мумкин ки бай шава. Барои ҳамин қа мегем ки бай шавада ҳамин зиндагӣ ҳамора мақсад зиндагӣ ширин шона вай накунем гуфтам. Мо ҳамида дар ҳайрон мондем ки чӣ кор кунем. Ин апаи Назира бо худат чӣ гуфтани ина? Дар гапои ма чӣ меги ки зиндагии ширини вайро мо мақсад нарем ки бо талх кунем. Манам намехоҳам ки зиндагии очам вайрон шавад. Мехоҳам ҳамин орзу дорам ки ман як бор ҳамин инсонро бубинам. Ки ман ин қадар калон шидам, соҳиби 2 фарзанд шидам. То ҳол модар ман надидам. Мехоҳам ки бубинам ша. намехоҳам зиндагиш вайрон шавад. Фақат мехоҳам ки бубинам ҳамин очам. Зинда бошед. Ман ҳам бародарое ки дар комментария навистам, бисёр хоҳиш мекунам, илтимос мекунам як бор рафта бибинен аввал. Ай дур як бисанҷен, як коре кунем ки ҳамин апаи азизмон, янгаи азизмон як борам боша ки модаршона бибинанд. Ҳаминро якҷоя шем, ҳамин кора биё ҳал кунем. Ман рафтанда биги ҳеҷ гап нест, навози мехезем мошинда мешинем мерем. Некем ки нарем ки ягон ҳодисаи дига шава. Барои ҳамин илтимос нафароне ки моро мебинанд, ай ҳаму киҷо гуфтен ҷошонаанд? Савхози Туркманистон. Ина бародаре ки дар комментария навистен ки савхози Туркманистон ки ҷои трактористо. Хоҳиш мекунам як бор гуфтем орсон мима ҳамуро бисанҷен, бифаҳмем ки чӣ гапай, чӣ кор кардастиян. Илтимос мекунам ҳамат, хоҳиш мекунам вай кунед. Як бор ҳамира бибинему баъд мо бирем. илтимос нафароне ки медонанд мешиносанд модар, агар ҳамун модар моро ки бибина, ина лави баҳри Сантуда хонаи маълими Набӣ. Ина лави баҳри Сантуда биген ҳама медона шавҳарира маълими Набӣ меги ҳама медона. Сарбаланду хунобод бошен. Модари азиз агар моро дида истода бошен, маҳрамат деҳаи Сантуда, лави обанбори Сантуда биген ҳама маълими Набиро мешиносанд. маҳрамат биёен ина фарзандтона бибинед. худованд ёру мададгортон. Зинда бошен. Идтон як бори дига муборак. Худо нигаҳбон.